ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт оиди муҳорибаи Тони Фергюсон ва Пэдди Пимблет фикрҳояшро баён кард. бисёри одамон мегӯянд ки Пимблетро ҳоло ягон ҷангори сахт санҷидагӣ нест ва ин муҳориба барои Фергюсон муҳорибаи вазнин нест, агар ки мо Пэддиро бо рақибони пешинаи Фергюсон муқоиса кунем. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле хуб аст ва барои ҳардуи онҳо аз ин муҳориба хубтар дигар ёфт намешавад. агар шумо охирон муҳорибаҳои Тониро тамошо кунед, пас шумо мебинед ки дар ҳар як ин муҳориба Тони то охири муҳориба хеле хуб менамоид. ин муҳорибаи шавқовар байни ду ҷангори шавқовар мешавад. агар Фергюсон шикаст хӯрад, оё ӯ карьераи худро ба анҷом мерасонад? ма иҷозат медиҳам ки чунин қарорро худи Тони барорад, аммо боварӣ дорам ки агар ки ӯ шикаст хӯрад, пас бо эҳтимоли калон ӯ карьераи худро ба анҷом мерасонад. Фергюсон карьераи беҳтарин дошт. Тони бисёр чизҳоро ба даст овардааст, чандин муҳорибаҳои беҳтарин гузаронидааст ва умедвор мешавем ки ӯ карьераи худро ба анҷом мерасонад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мегирем ки муҳориба байни Тони Фергюсон ва Пэдди Пимблет рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад. ва дӯстон, дар ин муҳориба як факти хеле аҷиб аст. Пэдди Пимблет айни замон 6 ғалабаи пайдарҳам дорад. ана Тони Фергюсон боша 6 мағлубияти пайдарҳам дорад ва дар UFC чунин кор бори аввал рух дода истодааст, ки ҷангвар бо 6 ғалабаи пайдарҳам зидди ҷангвар бо 6 мағлубияти пайдарҳам меҷангад. ҳамчунин Дана Вайт оиди Майкл Чендлер ва муҳорибаи навбатии ӯ фикрашро баён кард. ҳозирашта ма оиди Чендлер ягон чизи аниқ гуфта наметонам. дер боз шуд ки ма гуфта истодам ки Конор соли оянда муҳориба мегузаронад ва агар ки Чендлер аз интизорӣ хаста шуда бошад ва ӯ асабонӣ шуда бошад, пас мо барои ӯ ягон муҳорибаи дигар ташкил карда метавонем, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, бояд гуфт ки Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер бояд ки баъди ба анҷом расидани мавсими шоу The Ultimate Fighter меҷангиданд, аммо чӣ гуне ки мебинем Конор омода нест. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста прогнози худро дод. фикр мекунем ки ин муҳорибаи хуб мешавад. Пауло Коста ҷангвари хеле бақувват аст ва ӯ ҷиу-ҷитсуи хеле хуб дорад. албатта ки Чимаев низ зарбаҳои хеле вазнин дорад ва ӯ доимо ба пеш ҳаракат мекунад. ҳамчунин греплинги хеле хуб дорад. агар Пауло Коста аз рӯи нақша кор кунад, пас ӯ Ҳамзат Чимаевро ба нокаут равон мекунад, гуфтааст Оливейра. ногуфта намонад ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Пауло Коста ва муҳорибаи Чарлз Оливейра зидди Ислам Махачев дар як кард баргузор мегардад. муҳорибаи Ислам ва Чарлз муҳорибаи асосии турнири UFC 294 мешавад. ана муҳорибаи Ҳамзат зидди Коста бошад дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 294 мешавад. ҳамчунин Оливейра гуфт ки барои ӯ фарқ надорад ки дар муҳориба зидди Ислам чӣ гуна ғалаба ба даст меорад. рости гап, ман танҳо ғолиб шудан мехоҳам ва барои ман умуман фарқ надорад ки чӣ гуна ман ин корро мекунам. асос ин аст ки баъди муҳориба довар дасти маро бардорад, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, фикр мекунем ки турнири UFC 294 яке аз беҳтарин турнирҳо мешавад ва ҳамчунин фаромӯш намекунем ки дар ин турнир ду варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров баромад мекунанд ва мо ба онҳо муваффақият орзумандем. дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро дар комментария нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.